салом алейкум бародаро, хуш омадед ба канал. Дер буд барато вақт набуд ки ягон видео кунем, барои ки аз паси зиндагӣ кор буд, барои ягон хел видео накардем бародаро. Бахшиш ки мо мисол подписчикора ҷамъ кардем, ки ягон хел видео нест, мақсад канал скучно шудагӣ буд. Дини шаб мо вақте як кор омадам, якта ҷӯрам занг зад, Урус айда бача Урус. ин қатъи мо футболбозӣ кардагӣ будем, ҳама хел шинос шудагӣ будем. баъд занг зад гуфт ки ҳамин хонаи мо буд, гуфт квартира снима кардагӣ будем, худаш аз дигар ҷода квартира снима кардагӣ будем. ҳамон квартира мегуд чизе ҳаст мегуда, чизе ҳаят ки нофаҳмо мегуда. Мақсад вақте ки ва хонот мешитаст, ҳамин кухнида мегуд, кухниба ягон хел шум мешад, ягон хел овоз мешад мегуд, намефаҳмем мегуд чиза ё ягон чиз меғалтад, ё ягон хел ҳам предметҳо мегуд худ аз худ меғалтанд, ё ки меҷунбанд мегуд, ё ки кран кушода мешавад, об мерезад. Барои ҳамон ҷурам як решат кардааст ки ҳамон кухниба камера монад, кухниба камера мондааст, чизе дидам мегуд. баъд ман ба занг зада гуфт ки ҳамн флешкартаи ман мебарам, гуфт ман медонам ки ту ютуб бер канал дорӣ, мақсад агар чиз боша интересно боша гир мон гуфта. ман барато флешка дасти ман ба аслан ман бовар надорам ягон хел ҳамин чизҳо ба яке биётум барато ҳозир ҳамин флешка мемонем, якҷоя тамошо мекунем ва баъд фикр ақидаҳои менависем комментария, лекин ман ягон хел боваргӣ надорам. бародаро, воқеан чизе ҳаст, воқеан ҳамин агар эътибор дода бошедам чизе ҳаят. ман ҳаминҷоя стрелка карда нишон додагӣ, мақсад намедонам ки ҳамин чиз бошад. аслан намедонам ки то кадом дараҷа рост ё ки ин чиз буданаша ман ҳеҷ намедонам бародаро. ҳамин хеле хуб мегӯем домовой мегӯем ё ки соҳибхона мегӯем, тоҷикистон бафиҳам намедонам барато. агар ҳамин ягон кас ягон хел ҳамин чизҳои дидагӣ бошад, ман комментария нависом бародаро ки ҳамин хел чиз ҳаят. хайр бародаро, агар видео махсус бошад ҳатман лайка паш кунтон барато. иншоалло мо ҳаракат мекунем ки канал скучно нашавад. иншоалло бу видеои нава пешкашатон мегардем барато. ҳатман лозиме ки подписатсия кардон, подписатсия кунедон, занголе паш кунедон. иншоалло ба наздикӣ бу видеои нав мебурад бародаро. боқӣ танселу хонобод бошед барато. ҳаматон худатон эҳтиёт кунедон. худованд нигаҳтон бошад. ғарибо бурдига салом алейкум.